имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси парламенти ҷумҳурии Корея Пак Бён Сокро, ки бо сафари расмӣ дар Тоҷикистон қарор дорад, ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни суҳбати самимӣ ба муҳимтарин масъалаҳои ҳамкорӣ, аз ҷумла таҳкими равобити байни парламентии Тоҷикистону Корея мароғ зоҳир карда шуд. ҷонибҳо зимни мулоқот вазъи кунунӣ ва дурнамои ҳамкории ду кишварро дар соҳаҳои манфиатбахши тамосҳои сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ, саноат, илми техникӣ, фарҳангӣ, гуманитарӣ ва дигар бахшҳо баррасӣ карданд. таъкид гардид, ки фаъолияти минбаъдаи комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва густариши равобит бо фонди рушди ҳамкории иқтисодӣ метавонад омили таҳкими муносибатҳо дар ин самт ва афзоиши ҳаҷми сармоягузорӣ байни тарафҳо шавад. истифодаи иқтидори бои захираҳои табиии Тоҷикистон, таъсиси марказҳои логистикию тиҷоратӣ дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ, ҳамкорӣ дар соҳаи бонкдорӣ, ҷудо кардани қарзҳои имтиёзнок ба иқтисодиёти Тоҷикистон аз самтҳои ояндадори таҳкими муносибатҳои ҳамкории ду кишвар маънидод гардид. аз сатҳи ҳамкории байни ҳукуматҳо, аз ҷумла фаъолияти пурсамари агентии ҳамкориҳои байналмилалии Корея (КОИКА) изҳори қаноатмандӣ карда шуд. дар мулоқот ҳамчунин дурнамои муносибот дар соҳаҳои барои ҷонибҳо судманди туризм, ташкили парвозҳои мустақим байни кишварҳо, муҳоҷирати меҳнатӣ, робитаҳои илмӣ, фарҳангию гуманитарӣ, таҳкими ҳамкорӣ дар соҳаи тандурустӣ дар давраи пандемия муҳокима гардид. айни ҳол дар доираи ҳамкорӣ дар соҳаи илм ва маориф беш аз 200 донишҷӯи тоҷик дар муассисаҳои олии таълимии Корея таҳсил доранд. дар мулоқот масъалаи зиёд кардани бурсияҳо барои Тоҷикистон ба миён гузошта шуд. ҷонибҳо зимни мулоқот ҳамчунин масъалаҳои ҳамкорӣ дар соҳаи амният ва вазъи сиёсии Афғонистонро баррасӣ карда, оид ба мубориза бо таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир, аз ҷумла қабили терроризм, экстремизм, радикализм, гардиши ғайриқонунӣ маводи мухаддир ва дигар шаклҳои ҷинояткории муташаккилонаи фаромилӣ табодули андеша намуданд. Мы смогли полезно, конструктивно побеседовали с президентом Таджикистана господином Рахмоном. Мы уверены, что данный наш визит в Таджикистан послужит вывести двусторонние отношения на новый уровень. Еще я думаю, что данный визит позволит еще больше укрепить двустороннее сотрудничество в различных сферах, таких как экономика и культура. И я удивлен большим энтузиазмом господина президента для развития государства. И мы высоко оцениваем усилия господина президента и таджикского правительства для обеспечения стабильности и мира в регионе Центральной Азии. В этом году в Таджикистане будет строено посольство Кореи, и между двумя странами проект официальной помощи в целях развития также более увеличивается, и мы будем направить сотрудника КОИКа в Таджикистан. И благодаря данной беседе мы смогли еще раз подтвердить, что Таджикистан и Корея хороший партнер и истинный друг. имрӯз ҳамчунин раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбеи муҳтарам Рустаме Эмомалӣ бо раиси маҷлиси миллии ҷумҳурии Корея муҳтарам Пак Бён Сок, ки дирӯз бо сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овард, мулоқот намуданд. дар мулоқоти дуҷониба ҳамчунин ҳаятҳои васеи маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлиси миллии ҷумҳурии Корея иштирок доштанд. дар оғози мулоқот ҷонибҳо аз раванди мусбати рушди муносибатҳои дӯстона ва ҳамкориҳои мутақобилан судманди миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Корея, инчунин сатҳи нави робитаҳои байнипарламентӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. таъкид гардид, ки тақвияти робитаҳои байнипарламентӣ василаи самараноки рушди ҳамкории дуҷониба ҷавобгӯ ба манфиати миллии ҷонибҳо буда, дар марҳилаи кунунӣ фаъолгардонии гурӯҳҳои дӯстӣ ва ҳамкории маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлиси миллии ҷумҳурии Корея ба мақсад мувофиқ аст. рушди ҳамкориҳои иқтисодии миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Корея ҳамчун самти афзалиятноки муносибатҳои дуҷониба арзёбӣ гардида, бо таваҷҷӯҳ ба афзоиши ба тадриҷи ҳаҷми гардиши мол, ҳавасмандии ҷонибҳо ба рушди минбаъдаи тиҷорати муштарак бо истифодаи зарфиятҳои мавҷуда ва васеъгардонии сохтори молии воридотиву содиротӣ изҳор карда шуд. дар ин робита ба масъалаи тақвияти фаъолияти комиссияи муштараки байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ ва баргузории ҷаласаи навбатии он дар шаҳри Душанбе таваҷҷӯҳи хоса нигаронида шуд.
бо дар назардошти захираҳои табиӣ ва имкониятҳои васеъи кишвар дар бахшҳои аграрӣ, саноати кӯҳӣ ва гидроэнергетика, инчунин фазои мусоиди сармоягузории минтақаҳои озоди иқтисодии кишвар, ҳавасмандии ҷониби Тоҷикистон барои ҷалби сармояи мустақими ширкатҳои кореягӣ ҷиҳати ба роҳ мондани ҳамкории мутақобилан судманд пешниҳод карда шуд. ҳамчунин зимни мулоқот вазъи ҳамкорӣ ва робитаҳои ду кишвар дар соҳаҳои фарҳангиву башардӯстӣ ва илмиву техникӣ, аз ҷумла масъалаи зиёд кардани бурсияҳо барои таҳсили донишҷӯёни тоҷик дар муассисаҳои олии таълимии ҷумҳурии Корея, ба роҳ мондани ҳамкории амалӣ дар бахши муҳоҷирати меҳнатӣ, таъсиси дафтари агентии Корея оид ба ҳамкориҳои байналмилалӣ дар шаҳри Душанбе ва дигар масъалаҳои муҳими рушди муносибатҳои дуҷониба мавриди баррасии ҳамаҷониба қарор дода шуданд. дар баробари ин ҷонибҳо масъалаҳои таъмини амният ва таҳкими вазъи устувории минтақа, сулҳу субот ва рушди минбаъдаи Афғонистон, ҳамоҳангсозии амалҳои муштарак дар мубориза алайҳи терроризм, экстремизм, муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир ва дигар хатару таҳдидҳои фаромилиро баррасӣ карданд.